که روسیه کدوم را دپارتاسیا کنن ریپر میشه و بارون کدیسای شون 7 سال پیش کده بود تشکیل کنیم باتلی همیره ما قریب یا 40 غریب باشه تیم باتلی همیرهش داد داریم بعد گفتیم من اینجا تمام салом алейкум тамошобинони гиромӣ барномаи комментҳои ва кадоме мехоҳад бисомонӣ кор кунам марҳамат дар поёни номераам дар телеграм муроҷиат кунед бисомонӣ мегатон чихе мегзаврна ва комментҳоро сар мекунем комментҳоро чихе менависӣ охирон барномаи комментҳое ки дар репортал баромадагия дар ҳамун коммент менавис агар ки комментат таъриф набоша ягон ақорат набоша қабулш мекунем ақорате ки ақоратае хеле гапҳои вазбин боша туғрия акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедчавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред пас ба шумо маҳсулотҳои соф савдо ёрӣ мерасонад барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед доставка дар шаҳри москва ва санкт петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз бисёртар шикоят боша хубтар ва бародар раисе ки хонги Саид Саидов. Салом, брат. Я гап. Якимш ки шонда нарас. Реб мегӯи дилат сих мезана. Тағ надори ягон гап зани. Нисбати шон. Аму реперое ки бақлаш мондай батлаш мондай бақлаш. Мусобиқа гузаронда ё чизе ёд дода боши амвора гап мезани паст мезани безеб мехона соз мехона амвора бугу. Ба шон корт набоша. Гап нест. Қурбон Назаров. Барон ду трек хонда да саҳна мейнстрим шид. Корои барон кадесай шон 7 сол пеш када буд. Шон 7 сол пеш накада буд. Трекоиро ки барон хондесай шон ягон ва хондаги нест. Бошон. Биёрам прапускат кунем. Автоответчикам гирон шид ки киштамаш. Аламати салом акади худбатли. Ҳалим Саидшоев ассалому алейкум акариға савол дорам ҳамин гапороса ки Россия кадомеро депортация кунан репер мешавад дасти реперора дар ютуб ҷой намонда МС Шилобка МС Картошка зинда боши брат респект вроде я теория буд ки бачакор агар арӯсошон ки дад кунан депортацияша нафаҳмидам брат Макс МС ояка або комменти мана хон саҳиб ябо Ака точно да ин комменту хон. Я коммента хондум брат. Саи батла баскага. Фемес доди худо сара ранги гарашоки сухтаги шкам ранги кадуча. Дашкамад нозай додик. Комрон Шамсидинов ака доди худо ҳамия батла ма қариб 3 сол шид да дорум Тим батли драма пробе хара ҳами батл чишид ака батли ташкил кунем батли ҳамира мо қариб я 40 ғариб баша тим батли ҳамираш дад дорем ҳамира ташкил кунем лил драма ҳаму беха мода я ду трекаш гандаи бад маъхул шидагия дар бораи падар хондагия бад ҳаму тим батли ҳамураш дад дорем кида мефорад тим батли ҳамуво бигзара лайк мона бидроем бинен драма пробеха да ҳами ютуб тим батл манош батли ки команда ба команда мезани ту номи як каса гирифтай ман фаҳмид қати ки вай бояд командаи ки дай қати ки бояд бизана ману ки ҷаҳон шайх як фиси қоқи мама салқинак чи ваъда доди пеши стёпа мерем нарафти ку ҳозирам ҳаму фақир худш омад ҳаму ҷарам нарафтен ту да чиво кули ки ақли ки дар пешонид адир нависондагия Макс Брасонша Хуршед Аминҷонов додикҷон шикамад ранги тағора оҳи ҳами одатота парту ранге ки дар байни ҷанг сагя устуғона мепартоянд ба ӯ саго ҷанг када Трамам хеле одами дар байни ҳама я ҳарфи қати рапортофти халқ холиам ҷанг кадесай пад ай хулигани тадатори сарат мунамундай баста мекунӣ ака хулиган буда хулиганои даврои тенҷему
Санатбек Самиев, салом алейкум, акадо, барои блогер шудан аз шумо маслиҳат гирем мешавад, Макс, брат. Маслиҳат ами ки аввал ту буфаҳм что тебе легко удаётся, баъд ҳам кора кардам миги то 3 сола ягон результат ҷидат накӣ, результат баъд дальше ҳамаш ништяк мешавад. Амин док эдури худо ҳамун батли Омонҷон против Лен судяги каде чи баъд да ҳамунҷа Омонҷонса плагиатер гуфте 100% Омонҷон задакаш беақл. Гап нест ба ақл, меомадӣ судя месудӣ, баъд фикрта мегуфтӣ чи ҷуръат навидем фикри хидма бугум, чи зера фаҳмидам бра бугум, чи бояд ман фикри тура мегуфтам. Ту фикри ба гуфти ту Омонҷон судай, ба гуфти ман Лен зад, тамом Лен зад, мара судя мондан, тура судя мондан, ба фикри хидта бугу, фикри ту да у чиз важни нест. Хид кади мужик. Садои маҷнун дури худо падранги пандай, лекин ба ҳамин суханои фачет рулид карда гаштай. Кай бас мекини ҳамин суханои фачта ждат дорум ответа. Ответ надура. Бас намекунам. Илтимос коммента бигирен. Аввал ассаламу алейкум. Акай дури худо ма батли десантура хаддеми тамошо карда будум, неки фаромӯш кардим мнения ма бугум. Каддым мнение бугум ки акай шаҳриёр дар деми мега ки айно минабод респект бад сразу ман телеяро қарш мекунам медонам барои ки ба ӯ сину сол old school респект дод ба фикрам хит кардӣ. И тема ким кай мурда буд дига наресемша мешавад. Таҷики Алишер додихту да далил расон чип да батлуш против Бастер номи фақира мегира мухлисои фақир таҷики рава ура медарона. Гап нест брат мерасонуша. Шаҳбоз Раҳматзода пад мат рта нафаҳмидам. Хато нависан усалшон мекунӣ, дуруст нависан усалшон мекунӣ. Сағира масхара бози да. Асбоб лайф. Ассаламу алейкум. Доди худо чиба да видеои Марио против Шахер коверишда нависагиен ки муроҷита. Ба фикрам муроҷиат мешава. Реп не реп. Боши брат, мужик. Весели патасан. Акай доди худо. Ами ИМК. Вешна минула. Хондара наметона. Амура бугу бой доди на нол. Охи ҳичи хонда наметона. Бой мета айби судя мекна ранги фарзонаи мехона амунаи батлер шидафшкин. Гап нест мерасонуш. Насиб Қурбонов. Акай доди худо батли бадик. Хати эмфавигмон иштяг меша ждат дорем. Зизо сетано. Брат ту гуфтани дар шашбаяк ҷанг намешид баъди ӯ қадар халқ видео обрашенӣ карда шумо баъди як обрашенӣ мо сухан накарда будем. Мо нагуфта будем ки агар накардам мара дар любой ҷуриди мирғ бугу. Мо гапор нагуфтем. Фаҳмидӣ? Адҳам Нарзуллозода. Яка, ты чиба да гапат намести да прямой эфир батл Лен да хадисиё по президента гуфти тамошо накардам. Тамошо мекунам, видео мекунам Лен да хадисиё па? Лен да хадисиё па кай батл кард? Аммо аделни ша мегӯ, ура қиндай тамошо кардам. Батл накардем Лен хадисиё па. Мекунам бурдаги неки аёт проварди мақсад. Когда низ набоши, нагу мекунам просто тра ждат карда мегардем. Баба чо 2 сол ждат дори брат. Кай видео гуфтаги тами партой бад намеброи. Я видео не то ай хафу ай наша брат просто сухан хади гапа да бестар. Снад набев брат 3 савол дорум. Илтимос ответте. Шахер да батл зуртара ёки Лен мастер. Ба фикрам баробара нардуш. Агар батл биран ҳардаш ки зуртар мекуна. Ба Шахер навик мс видео да версу Шахер зура ёки навик. Намедонам. Ишайдан дар кор. Ами ҳар се батлои гуфт. Батлеро ҳафтаи дига муканоша хота. Хайрлой Неатов, акай дохто ту признават мекуни ки именно Степа як талчок основной буд дар батл дар реп. Агар Степа ҳам намеомад ягон кас дига меомад талчок мешид. Агар ки ман ҳам намебудам ягон кас сайт соз мекард ё ягон кас канал мекард талчок мешид репда. Яъне пешравии реп аз як шахсият ягон вақт зависими нест.
Ведь именно я благодаря ему узнал, что такое батл и тому подобное. Раньше я редко слушал и смотрел ваши рэперы. Ты чизера, ки хыдат благодаря ягон кас рэпа фамидиу, ки рэпа гушкади, и манур надура, ки вай. О, баройтра рэп именно вай, но иджада процентное соотношение калонтара и тараф дигарова. Девна и ход. Доди худо барой пулши, да, значит, хамара метони буфруши крукта созни гокун чохкан зери чо гуфтагиан бона галти хабхонда. Фурухтан гуфта чира да назар дори. Ты хели идеология дори, ну, типа, ма хели мебиним во навра фурухтан дар край. Чи фойда мегирим ма? Савол. Круг ма чи бафурушум? Маг нашот кор гуфтагим ки вақте ки ты барои кор любой да тайёре ки чтобы ба мақсад бираси ана вақт но бидон ки чи коре чи рафторе ки ты мекунӣ нисбат ты мекунанаш барои аму аввал будь осознанным ҳамаи корота осознане ки тамом Кристиано Роналдо акас иван шон ба худо издеваться дори сиван тай шилобки шонай мане гапм сиван дар пешишон репчикай ку карлион қад далиршо моне карлион мекне не шона нашод батл мега ох сиван гуфт ки кумири пашти ҳаматон ва шона ухвай ман нашод нам ҷавоб дадам и бад барномаи комментҳо имрӯз қувва надорум энергия надорум барои ҷавоб додан лек бо ҳафтаи дига корубор мебинем саломат бошен хитона эҳтиёт кунен кадом мехоҳ бисин кор куна да пурра номраам да муроҷиат кунем хай